худи бемории аденомаи ғадуди простата ба мардонагӣ таъсир намерасонад, лекин дар ҳангоми ин беморӣ бисёр беморон шикоят мекунанд ки шаби дароз барои пешобкунӣ аз хоб бедор мешаванд, чанд маротиба ба ҳоҷатхона медаванд, барои ҳамин хоби онҳо вайрон мешавад. вақте ки мард аз норасоии хоб азият мекашад, давоми рӯз метавонад хоболӯ шавад, монда шавад, ба стресс яъне ки рӯбарӯ шавад. Ин чизо албатта ба мардонагии шумо таъсири худро мерасонад ва мард метавонад аз эректилная дисфунксия азият кашад. Инчунин дӯстони азиз, аденомаи ғадуди простата бисёртар дар мардоне дида мешавад ки аллакай синни солҳошон аз 50 сола боло аст ва дар ин синни сол аллакай дар бемор, дар мард яъне возрастной гипоганадизм дида мешавад. аллакай тестостерон паст шуда рафтан мегирад ки инам дар навбати худ мардонагиро заиф мекунад. боз хронический простатит яъне простатити музмине ки ҳангоми худи аденома низ ҳатто дида мешавад, ин ҳам метавонад гардиши хунро дар коси хурд кам кунад ки инам ба заифии мардона яъне эректилная дисфунксия оварда мерасонад. ба ҳар ҳол дӯстони азиз, агар шумо аденомаи ғадуди простата дошта бошед, бояд ин мушкилиро аввал бартараф кунед ки шаб шуморо хуб хоб барад. агар шумо аз ин чиз азият кашед, мардонагии шуморо умуман барқарор кардан намешавад. агар ягон мушкилиҳои урологӣ андрологӣ доред, метавонед ба клиникаи Евромед муроҷиат кунед.